гайсакои ман гап хабар нестаен радной немҷа лест омадагем радной немҷа бар ини братан қади ҷангидем изудаист боли жда дорем яда одами дига омаде сай гӯштинг мегирем гап хабар ҳай ҳуй бародаро қати радной короче яд рӯз дига ҳаминҷа местам дальши филадельфия мерам бачакое ки дар филадельфияен заряжни бишен радной корчачаотуна тест кине шаҳромак меоя иншаалло гайсакои ман ирӯз дар эфир қати як кампирак чахчах кардам набераш мара нағз медидай тамошо мекардай хит ки ҳамун набераша кашола карда кампирак мара ёфтай радной дар эфир қати ҳамун кампирак гап задам чахчах кардам нақл кард ки отаи ҳамун гудак дар тирмай яъне фарзанди ҳамин мома ҳамин кампирак дар тирмай ҳама қазиқ шидам ба номи алло кампирак қариб гирья кард фаҳмиди радной бачаҳои ёш ин пацанакҳо дар шумо ҷоном хоки таги потон бишам ҳушм бирава баротон хулиганӣ накне илтимос радной хулиганӣ накне фикри модароро кне ба номи алло дили ҷигаршон месӯзае радной модарои чиза заслужид кардагӣ нестан ки дар сари пириё бишинан гирья унола карда ки кай бачаам тирма мебироя дар шумо ҷоном корчазанӣ порчазанӣ ягон хулиганӣ накунед эҳтиёт кунед маҳкам нашен алло ҳамаи моро нигаҳ бидор бачаҳо ча и питсбургушку я ҳодиса бадай радной ираби чи хушрӯай братан ираби кишту кор мекунан радной трактор проктор гап хабар ҳаю америкае радной ираби гарени бад интересен радной ҳама кӯ пуштай радной ираби радной кайф кардам радной ячи кайф кардам ираби ҷигорӣ шинондагиам рад кишту кор мекардиам гарени бад интересне хоно ҳама да кӯ пуштай радной ираби я намедони яй хушругиша киҷоша нигоҳ кунӣ радной ҳама ҷош хушрӯай радной ираби ҳаря манзара дора радной ку гӯши падарат меҷунба радной нигоҳ ҳош братан инам хелиай ой дадани инам хели перевал меревалай радной ираби ишаисимия ушаисимия нигоҳ кира раҳмат дадайҷа гарани интересняй брат хоно кӯ пуштада ранги нагорняйда короче радной хит карди ираби настоящий америка инамиҷоҳой радной удом пом исус радной америка нестай вора наосухтагиам америка ина хелиа ираби гӯристон аввали биё бирем видео кунам радной ираби радной гӯристонош хушрӯай биё гӯристон дроем радной гӯристони америка дроем радной вай модарам радной бифроем бирем я зиёрат кунем радной я дуо фотиҳа кунем ва дальши газмете мерем озбе радной гаштам дар кор радной тамоми ҷора радной бола радной бесеби бад хушрӯай ё зуришон медонида чие радной гӯристоношон дар даруни шаҳрай гӯристонора парк кардагиан одамо дар гӯристоно прогулка мекунанд одамо дар гӯристоно медаванд саҳаро ираби гӯристони америка радной нигоҳ кун радной ираби ҳар я одамо хованд инҷа нигоҳ сафран ховайда инҷа радной ираби гарени хушрӯай не ҳозир боло мерем ҷои мардои серьёз ҳозир боло мерем радной нуҷа ҷои мардои серьёзни радной мақсад чӣ хелами гурои серьёзни кардагиан ку нигоҳ кун хушругира радной шаҳромак прогулка кардесай радной тамошо ҳай ҳуй болаи гӯристоно гарани кӯҳна будиён хит крадной
ай соли 1917 не ирабӣ ёк гарени кӯҳнаам родной раҳмат ба падаршон родной хиткит чанд сад сол шидай родной нигоҳу биноинам хеле хушу нигоҳ карда гаштиям родной ирабӣ ай соли 1898 родной ирабӣ бачаё ча ҳозир Америкаро нишон метам боваритон намеяи Америка буд шидесай родной ирабӣ камаз памаз хай ишмайли и хонаҳоро би родной хонашон да уҷай туалетшон да иҷа родной ирабӣ родной ҳама майли ирабӣ хонаҳо пусида рафтесан родной инаи хонаро би родной нестай родной хонаҳо партофтагиан родной одам зиндагӣ намекунад бала родной ирабӣ хору зора иҷа ягон давлати дига нест родной иҷа Америкае родной нигоҳ хоначора хайни иҷошда одам зиндагӣ мекунад родной нешиштагиан родной иҷашда одам зиндагӣ мекунад инаишдам одам зиндагӣ мекунад инаи ёшаби родной партофтагиан родной ирабӣ очай другро бара хонаҳои кирпичӣ ирабӣ партофтагиай родной ирабӣ ранги ки мегида дига давлати родной як кас зиндагӣ мекунад 10 кас зиндагӣ хонаҳоро би Америка буд шидесай родной ирабӣ ҳай мен ирабӣ чӣ хеле зиндагӣ мекунан родной ҳама типи гап хала хонаҳоро би родной ирабӣ гайсакои ма и кӯчаҳои ёра би родной и гап хавара би ҳар як хонае родной ҳар як ҳайҳуяе родной не ки одам нестай родной это значит что счастья не в деньгах родной вақте агар ё хушбахт мебудан родной гудакошон да иҷа вағачирақ мекардан родной фаҳмидӣ шаҳромак ҳам гап хавар мекунад ҳам видео родной ҳам кор родной инҷа салому алейкум мондем заказа жанг я сурат мегирем мегрезем мерем родной данг движение кардесам родной ҳам корш кардесам родной ҳам гап хавар ҳам гӯштинг пуштинг любой чи родной чанд сум додӣ $48 родной $48.85 я чанд закази дига дошт ирабӣ родной бассейн массейн ҳай ҳуй ла родной куда бачаё ча центри Питтсбург родной яке аз штатҳои кӯҳнатарини Америкае ба фикрам нигоҳ кун родной родной Америка дар ку фарқ надора ягон зот кордор нест мужика би центрда рӯи алафода зиндагиш кайса плошаби ҳай мен ҳаваю салом намекунӣ намоз хондеса чо кайса салом накакатим нигоҳ кунед родной тамошо мекунем ҳама ҷои Америкаро мегардем родной ҷои таърихиву бетаърихиву гап хавар не пушкаҳоро би родной навҷа тир пирошай родной ҳай ҳуяй ҷа қасри чизе ҳастай она қасри чизе ҳаст короче ина гарени бад хушрӯай родной зданиёи хеле кӯҳна дора родной кайф мекунӣ иҷара настоящий Америка меган родной блаи Питтсбургушко гарени интереснае раби кӯҳ пуштай хонаҳошонам да кӯҳ пуштай родной раби туннел дорам во дарани шаҳр да туннелай родной ҳозир нигоҳ кун ай туннел мебарам родной дачи во киноай ку талхат некафа родной ла пробка нашава ҳозир беям ино нигоҳ кун родной чӣ хел хушрӯай ҳозир 1 минут бе родной ман ҳамин туннел барам родной возможность боша родной баромадан дар кор баромада гаштан дар кор нигоҳ кун родной бача и хушрӯгира би и ҳайҳуя би бача 440 чанда 60 чанда мост дорад я намуд киноай родной я намуд киноай бала ҳоли ман 3 рӯз меистам родной
Чё, да и Америка, куда чего шароит там ухайо кадагиан родной, фамиди? Стадион родной, нигоh крадной, сагерачо футбол бозӣ кардистан. Хидмондаме шаваку тайдом да ё ягон зала меран, пилша метан футбол бозӣ мекунан. Ина кайфуш кардистан родной. Оно вош чандамш гирифтесан. Парада бо дигарош бозӣ кардистан. Нигоh крадной. توجیک‌ها هم هستن چون نه عربان چیزی هستن نه که برادرای توجیک هم میآین هم خیلی استادیوم دا بازی میکنن تشکیل میکنن های هوی میکنن اسلیچا رادنای کینو اینگاه کافستانوف کارا کاکورا رادنای بچی میگردن در شهر های من Moshinat Garen yani. Good, yeah? What's up, man? What's your name? Jeremy. James Car, very good. Thank you. I bobid mon that guy. It's that. Machine ke? Sorry, I don't know speak English. Car in that you? It's a Hummer. Yeah? Yeah. Oh, very good. Video, okay, man? Yeah, go ahead. Oh my gosh, crazy, man. نگاه کردن. Thank you. Have a good night, man. ماشینی آقای پدر ویرادنای بچی گشته سانرادنای دایی امریکا ولی وای چی گشتن ممکنه رادنای یا قطعی عروس چش اومد رادنای فرومان های هوی کدیسه تانکای چیه رادنای یو خچون سبیرد کدگیم اینا سپارسمنتی دیگه اومد تو چی ماش میکنی؟ زوداییستای چند کاره چمپیون ریسپوبلیکای تاجیکستان ازیا میر گوشتین گرفتگی ای زودو چمپیون ریسپوبلیکای تاجیکستان زوداییست против چمپیون ریسپوبلیکای تاجیکستان پاولنی барбе این همش در گذشته ای ما چمپیونای گذشته ایم نه جنگیم گوشتین نگیریم بیا Diyeceğim asfaltte. Ай, вон ищет. Ай, ну турия. Ёбак. Вольный, густинка. Густин? А вот густин машина. Густин. Yüzüne. Başkız. Ola boyda tu. Ha guştini bapuş kovkadi. Tuşe. İyi. Gaspet guşti. Ne, guş mara bal boşa. Dar zamin. Ya düşütet kınım ok ya dasa bıgırım. Bıkanım bıgırım ok. Bir başka kaltı hiç şey. Ne biçine kuturiye.